дустон, қисми якуми видеоро хатман тамошо кунед. салому алейкум. Инак қисми дуюми видео дар бораи лотареяи Грин карта. бисёриҳо савол кардан ки чанд сум лозим аст, чӣ кор кардан. боз як бори дигар пурсидам ки чӣ кор кардан лозим аст барои бурд кардан, ё чӣ ҳуҷҷатҳо лозим аст, ё ин ки хулоси гап аксарият пурсидан дар бораи пул, чӣ қадар маблағ лозим аст ки ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико равед баъди буридани картаи сабз. хулоси гап роҳи чӣ қадар маблағ лозим аст барои рафтан ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. ин қадар пули бисёр ҳам лозим нест. мисол, баъде ки шумо грин картаро буридед, шумо консули Иёлоти Муттаҳидаи Амрико меравед ва баъдан баъди ба консули Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рафтан аз беморхона мегузаред барое ки ҳар касалиҳо надошта бошед. $220 аст. баъдан консулски збора меспоред $330 аст. мешавад 220 ҷамъи 330. баъди ин барои тайёр кардани грин карта барои ҳамон карта аз шумо боз $220 дигар мегиранд. инак ҳамагӣ коро буд шуд. акнун билет мисол аз шаҳре ки шумо қарор доред. мисол алҳол ман дар Екатеринбург қарор дорам. дар ин ҷо билет ҳар хел меистад. мисол нархи чиптаҳо сар мешаванд аз агар сезонаш биёд, агар мисол аз ба пули Русия агар карда гӯем, ҳамин сол буд мисол моҳи декабр аз Екатеринбург то Нью-Йорка туда обратно $35,000 русӣ. азбас ки шумо барои шумо ба як тараф лозим аст $35,000 $30,000 гуфтам мумкин. инак $220 ҳаққи балниса, $330 консулски зубор, бо $220 барои тайёр кардани грин карта. баъдан дустон, ина ман нархро барои шумо дидам. аз Москав то Нью-Йорк пересадка дар Лиссабон аст. ҳамагӣ нархи билет $13,503 аз сайти Skyscanner. баъдан чипта аз шаҳре ки шумо қарор доред то Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. азбас ки ба бисёриҳо савол кардан ки чанд сум лозим аст, чӣ хел кардан дар кор, ҷавоби яктарафа вуҷуд надорад. мисол шумо агар хоҳед ки Нью-Йорк равед, мисол Нью-Йорк қиматтарин шаҳр аст. мисол дар як рӯз $100 мисол $7,000 русӣ расод кардан мумкин аст дар Нью-Йорк. нархҳои квартира ҳам бошад дар сентри Нью-Йорк мисол як хонагӣ $1,000 сар мешавад. агар мисол дар кунҷтарош бошад, агар нархҳои хонаҳо аз $500-600 сар мешавад. ин фикрое ки ман дидам. шумо худ бо метавонед ки кушоед. мумкин гуфтаҳои ман ба чизое ки шумо мебинед туғри набиёяд. аз барои ҳамин метавонед доред проверка кунед. барои ҳамин вақте ки шумо грин картаро буридед, хуш омадед ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. барои ҳамин ба пеш ман худам ҳар сол пур мекунам. сеюм чорум сол аст ки пур мекунам. мисол чақа одамо буридан рафтан. ман нияти амрикоравӣ надорам, барое ки ҳамту мисол нияти амрикоравӣ надорам, ҳамту барои рафта чақа задан, лекин надорам ки мисол грин картаро бурам. барои ҳамин шарм намедорем, менависем, номероро монем. агар касе ки видеои аввала тамошо кардагӣ набошад, аввал видеои аввала дарояд тамошо кунед. тирамоҳи зарнисор шадда марҷонат қатор, ҳалқаҳоят қаҳрабо, хандаат пурри тилло. бо як муаммои дигар барои мардуми мо ин надонистани забони англисӣ аст. бисёриҳо савол карданд ки метавонам ки надонистан забони англисиро ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико равам ё ки
من زبانی بجز زبانی روسی و تاجیکی دیگر زبان رو نمیدونم. خیلی که شاعر گفته بود هر کی با گفتن زبان خود دانا گردد آموختن 100 زبان آسان گردد. برای همین کسی که زبان مادری خودم رو خوب میداند، بسیار مرا گفتن که برای چی من با زبان مادری گپ نمیزنم، برای که اگر من 100% اگر با زبان مادری گپ بزنم اکثریت نمیفهمم. چخیلی که من خودم وقتی دیگر ویدیورولیک رو تماشا میکنم نمیفهمم. من نمیفهمم که ایشان چی رو در نظر داشتن. برای دوستان با ویدیورولик حتما لایک مونید، کامنتاری مونید، چی سوال داشته باشید نه واتساپ هست، در واتساپ نویسید. من برای همه با سوالات جواب میدهم به حد امکان. برای همین لایک مونید، شرم ندارید. دوستان زبان خارجی را بخونید. تا بازدید.